الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Аз Худованди бисёр меҳрубон дуогӯ ҳастам, ки Худованд хотимаи кори ҳамаи мову шуморо ба хайр гардонад. Аллоҳи меҳрубон орзуҳову умедҳову матлубҳое, ки дорем, бо фазли карамаш Аллоҳи меҳрубон ҳосил гардонад. Худои меҳрубонро дуогӯ ҳастем, ки ин мусибатҳое, ки ин мушкилотҳое, ки албатта дар ӯ иродаи Аллоҳи меҳрубон рафта буд, қазои илоҳӣ буд ва чандин нафарҳо, гӯем, аз байн рафтанд, ҷонашонро ба Аллоҳи меҳрубон супориданд. Худои меҳрубон раҳмату мағфиратшон кунад ва ҳар як мушкилоте, ки алҳол боқиҳо доранд, Худои меҳрубон мушкилотҳошонро бо фазли карамаш бартараф гардонад. Худои меҳрубона ҳамеша дуогӯ ҳастам, ки Аллоҳи меҳрубон аз ҳамин неъмати оромиву осудагӣ ҳеҷ вақт мо мардуми Тоҷикистонро маҳрум нагардонад. Ҷамъии бародарои мо, ки дар мусофиратен, берун аз мулк ҳастен, Худованд сафаротона хайру неку, куҷоеда бошен, Худованд барору баракату кушоиш насибтон кунад. Бародарону хоҳарони хеле гиромӣ, ман алҳол барои шумо як гуфтанӣ дорам, як расондание дорам ва мехоҳам, ки албатта шумо, чӣ гунае ки шоир мегуфт: «Гӯши сар бо ҷумла ҳайвон ҳамдам аст, гӯши дил махсуси насли одам аст», бо гӯши дилтон, хоҳаро, бародарои азиз, гӯш андозен ва дар тарозуи ақлтон албатта ин суханҳоро вазн кунед. Ва аз Худованд умед дорам, иншоаллоҳ, ки ҳар касе, ки агар зарраи дурандеш бошад, зарраи Аллоҳи меҳрубон аз ин неъмати фаҳм, ақл агар дода бошад, Худо хоҳад, ин суханҳоро қадр мекунад ва ин суханҳоро гӯш меандозад ва як дастурамали ҳаётӣ барои худшон қарор медиҳанд. Алло раҳмат кунад донишмандои моро. Мегӯяд, инсон вақте ки агар як дардеро дар баданаш эҳсос кунад, маълум аст, ки зинда ҳай. Яъне одами зинда дарда эҳсос мекунад, яъне ҳамон мушкилоти дарда одами зинда мефаҳмад, ки вуҷудум дард кардисай. Ин нишонаи зинда будан шай. Вале мега, вақте ки агар дарди дигарора ба шарте ки эҳсос кардӣ, инҷада нишонаи инсон будантай, нишонаи одам будант аст. Яъне одами комил ҳамун инсоне будааст, ҳамун одаме будааст, ки дарди дигарора ҳам албатта чӣ кор мекунад? Эҳсос мекунад ва аз дарди дигаро ҳам бохабар аст. Барои ҳамин, додаро, хоҳарои гиромӣ, зебогӣ фақат дар андом нест, зебогӣ фақат дар либосу чеҳра нест, зебогӣ дар афкорам ҳаст, дар андеша ҳам ҳаст. Яъне ҳар касеро, ки агар андешаи хуб, фикри хуб дошта бошад, бин, яъне мегӯем, чӣ фикри зебое, чӣ андешаи зебое. Барои ҳамин бояд имрӯз соатҳое омадааст, ки мо бояд, ки аллакай бо андешаҳомон, бо ақлҳомон бояд ҳатман ва ҳатман ҳар як чиза бояд, ки мо аҳамият бидем. Худо раҳмат кунад ҷумлаи азизои мо шуморо мегуфтанд, агар инсон як соат, як соат тадаббур кунад, андеша кунад, ақл қатӣ кор кунад, беҳтар аст аз як шабе ки то рӯз намоз мехонад. Баъзеҳошон гуфтанд, ки беҳтар аст аз як соле ки ту намози нофила мехонӣ, агар ба шарте ки ақл қатӣ кор кунӣ, ҳар як масъаларо ба ақли худододагӣ албатта чӣ кор кунӣ, андеша кунӣ. Аз ин лиҳоз ман инро гуфтаниям, ки агар имрӯзҳо аҳамият дода бошед, бештар хитоб ба тарафи домлоҳои, бигем, ами Тоҷикистон ё домлоҳои Афғонистон ё домлоҳое ки мисол форсизабонанд, бештар ба тарафи инҳо гуфта мешавад, ки шумо дар ақидаи мотуридие ё шумо ашъарие ё шумо ҷаҳмие ё шумо муаттилаед, ё мисол ҳар як, хоб, ана гӯем, ақидаҳоеро инҳо мақсад ба забоншон ном мебаранд, ё ин ки мегӯяд оятҳои муташобиҳот, ё мегӯяд аҳодиси сифот, ё мисол мегӯянд ҷанҷол сари ҳамин аст, ки Аллоҳи меҳрубон дар арш қарор дорад. Аз барои савоб, бародарону хоҳарони азиз, ҳамин рӯз аз он чизе ки ман гуфтам, аксари мардум, аксари гӯшкунандаҳо ҳеҷ маълумоте дар гирди ҳамин мотуридиву ашъариву ҷаҳмиву аҳодиси сифоту оятҳои муташобиҳоту аз инҳо ҳеҷ фаҳме ҳам мардум надоранд, ҳеҷ дарке ҳам надоранд. Барои онҳое ки ин масъалаҳоро бояд фаҳманд, албатта, инҳо ҳамон домлоҳову ҳамон донишмандое ҳастанд, ки ин масъалаҳоро инҳо мақсад байни якдигар ҳал мекунанд, ки оё мақсад мо дар ақида пайравӣ аз кира мекунем, дар фиқҳ пайравӣ аз кира мекунем. Инҳо байни ҳамон аҳли илму байни касоне ки аз ҳамин масъалаву масоил огоҳанд, он байни инҳо ҳал мешавад. Барои мардум, барои алалхусус ҳамин мардуми Тоҷикистони мо, алҳамдулиллоҳи роббил оламин, эътиқодшон бар ҳамин аст, ки ва ҳамин эътиқодам бас аст, ки Аллоҳра якто, ягона, бемисл, бемонанд ва бемакон медонанд. Ҳамашон медонанд, ки офаридагор Аллоҳ аст. Мардум эътиқод бар ҳамин доранд, ки Раззоқ Аллоҳ аст. Эътиқод бар ҳамин доранд, ки Аллоҳи меҳрубон иззат ҳам аз ҷониби ӯст, хорӣ ҳам аз ҷониби ӯст, ҳаёт ҳам дар дасти ӯст, маргам дар дасти ӯст. Ҳамин эътиқода имрӯз ҳамин мардуми Тоҷикистони мо доранд. Дуюм, он чизе ки мардуми мо медонад, ин аст, ки ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам пайғамбари барҳақ аст, пайғамбари охируззамон аст. Ира Аллоҳи меҳрубон интихоб кардааст. Ин ғамхори уммат аст, ин шафоаткунандаи уммат аст. Ира мардуми мо медонад, бо ҳамин эътиқод дорад. Мардуми мо медонад, ки Қуръон каломи Аллоҳ аст. Мардуми мо медонад, ки Қуръон ин мӯъҷизаи Аллоҳ аст, и аз ҷониби Аллоҳ фиристода шудааст. Мардуми мо Қуръонро бӯса мекунанд, мардуми мо Қуръонро ҳифз мекунанд. Мардуми мусалмони Тоҷикистон дар болоҳои хонаҳошон ҳамашон дар баландӣ Қуръон доранд. Ҳатто бо бурда дар баъзе хонаҳое ки Қуръон хонанд. Барои тоза шидан мега гуфта мебаранд, дар онҳо метавонанд, ки ира шумо як мутолиа кунед, шумо як қироат кунед. Ин қадар ҳофизову қориҳое ки Тоҷикистони мо доранд, ҳамин басай барои мардуми Тоҷикистон, ки донанд, ки Қуръон каломи Аллоҳ аст. Мардуми мо медонад, ки диншон дини ислом аст, ба мусалмон буданшон ифтихор мекунанд. Мепурсиш: мусалмонӣ? Алҳамдулилло, мусалмонум. Тарафи қибла намоз мехонанд. Бубинед, ҳамеша калимаи ло илоҳа иллаллоҳро дар забоншон доранд. Барои мусалмон будан, барои ҷаннат рафтан ана ҳаминаш кифоят мекунад. Барои ин мардуми мо дигар мотуридиву ашъариву ҷаҳмиву ва дигару дигар инҳо, бародарои азиз, инҳо ҳеҷ нақше ҳам надорад ва инҳо мардум аз ин масъала касе ҳам аҳамият ҳам наметад. Барои мусалмони Тоҷикистони мо анамун гуфтагиҳои ман бас аст ва кифоят мекунад. Ва иншоаллоҳ, агар дар ҳамин рӯҳия дар ҳамин ақида агар боқӣ монанд, алҳамдулиллоҳ, одаме ки инҳоро кофир мегӯяд, худаш кофир мешавад. Мувофиқи ҳадиси паямбар, касеро кофир гуфтӣ, кадом мусалмонеро ки кофир гуфтӣ, кофир набошад, куфри гуфтагит ба сари худат бармегардад. Имрӯз мардуми Тоҷикистони мо анамин ақидаро дорад. Барои ҳамин имрӯз ишораи ман чия? Имрӯз ишораи ман ин аст, ки мо аз ин баҳсҳои беҳудаву аз ин баҳсҳои бемаънида имрӯз сатҳи, бигем, сатҳи ахлоқи мардум бисёр ба поён рафтагиай. Мо мардума бояд ки ба як тарбияи некӯ барем. Мардум дурӯғгӯ шидай, мардума аз дурӯғ гуфтан наҷот битем. Мардум дар куҷое мешинанд, ғайбат мекунанд. Мо мардума аз бадии ғайбат хабар тиҳем. Ҳамаи гапҳои ман мезанам ба ояти Қуръон, ки дурӯғ гуфтан, ғайбат кардан, кина доштан, адоват доштан ва имрӯз мақсад мо бояд дар интернет наворҳоеро гузорем, барномаҳоеро гузорем, ки хоҳарои мо имрӯз дар дохили ҳамин интернет тамоми мавзеъҳошона, мақсад, сурат гирифтаву намоиш додаву камера карда дар чашми ҷаҳониён нишон додистанд. Ё то ҳатто нӯшидани, бигем, ҳамин машруботҳои спиртира ҳатто менӯшанд, ҳамонро камера карда, мақсад, нишон додистанд. Мо мардума аз бадии ин, аз оқибати нохуби ин бояд хабар битем. Дар интернет дароин, шумо кур нестен. Гуфти, агар камтар дағали бадам шавад, ришиш то ноф шай, ҳақоратоша гӯш кун: ман хоҳарта фалон мекунам, ман аппата фалон мекунам. Мо инҳоро дононем, ки охир риш барои ин нест, сатр барои ин нест. Имрӯз мардуми мо ба ин ниёз дорад. Бародарои азиз, мардуми мо имрӯз ниёз ба чӣ дорад? Ниёз ба ин дорад, ки имрӯз беҳтарини муҷоҳид, беҳтарини домулло, беҳтарини мавлавиву шайху суфӣ ҳамон нафаре аст, ки таблиғ, ташвиқ мекунад, ҷавонои моро мебарад, дар донишгоҳҳо дохил мекунад. Ҷавонои мо бояд сатҳи дониш имрӯз баланд шавад, сатҳи дониш, сатҳи хондан, ки шукри Аллоҳи меҳрубон, тамоми шароит барои инсоне ки бигӯяд бихонам, ҳама шароит 100%-ай. Фақат тарғиб кардан дар кор, ташвиқ кардан дар кор. Бачаҳои мо босавод шаванд, бачаҳои мо боилм шаванд, духтаракҳои мо босавод шаванд, духтарои мо боилм шаванд. Имрӯз ана беҳтарини ҷиҳода, ана беҳтарини, мисол бигем. Домло анаму касе аст, ки инҳоро ташвиқи ба хондан мекунад аз барои савоб. Як пашазанак чия? Як пашазанака мо ту сохта наметонем, як дандон ковака мерем аз Хитой меорем. Оддитарин як гугирда мо ту сохта наметонем. Рӯзи дароз мешинем, мотуридиву ашъариву ҷаҳмиву айсарат сабил мона, ҳамин гапу ҳамин мардума бигем, зеҳнҳошона мушавваш карда, мардума мисол ҷалб ба ҳамин тараф карда. Имрӯз барои мо инҳо муҳим нест. Барои мо муҳим нафарҳое, ки имрӯз чизе ихтироъ кунанд. Имрӯз барои мо муҳим касе, ки шиками мардума сер кунад. Мо нафарҳое дорем, ки ҳатто вақте ки як нафар пешниҳодш мекунад, ки ман тура ҳаҷ равон мекунам, ман тура ҳаҷ равон мекунам, мега: «Бачам, агар мисол, агар ту бихоҳӣ, ки дар ҳамин кор савоб бигирӣ, мара ҳаҷ равон накун, ҳамун сума мара бите, ман баъзе камбудиҳои зиндагӣ дорам, ё қарз дорам, ё бачама зан метам, ё як маводи хӯрока мехарам». Шумо бибинед, ай ҳаҷ рафтан, аз ҳаҷ рафтан намехоҳад, мега: «Ман бояд шикамма аввал сер кунам». Бояд ҳамин хел бошад. Имрӯз шиками мардум сер набошад, на ҳаҷат мефорад, бародар, на масҷидат мефорад, на Қуръон хонданат мефорад. Мефорад не, наметавонӣ дигар. Панҷ шашта кӯдак дар даруни хона, уно либос меган, уно хӯрданӣ меган, уно пӯшиданӣ меган. Ӯро ба ақидаи мотуридию ашъарӣ тасирка мешавад. Имрӯз барои мо анаи хел мо дар донишмандо дар кора. Имрӯз мо дар кадрҳое, ки бихонанд, биян, мақсад, як мулка идора кунанд, мулка соҳибӣ кунанд. Имрӯз ай ҳама неъмати бузург барои мо неъмати амну оромиай, осудагиай. Мардума ба куфр ҳукм мекунен, муртад мегӯен, кофир мегӯен, мушрик мегӯен. Яъне бигем, як гӯё ки як нафрати калон ба ҳамин кофирҳо дорен, лекин рафтагӣ дар давлатҳои куфр зану фарзандо худтон хати мамлакатҳои обод ки ҳаст, сер ки ҳаст, тинҷ ки ҳаст, дар ҳамҷо сайри сафо карда гаштем. Ҳеҷ намефаҳманд ин фикри шуморо, гапи шуморо. Ай кофир ин қадар безорен, чаро рафтен дар зери сояи онҳо? Мақсад, тамоми шароитотона, ҳамаи ҳолатотона муҳайё кардем барои оне, ки анамин мулкҳои мо ҳам мисли анамуно пешрафта шаванд, анамун хел амну оромию тараққӣ кунанд. Бояд имрӯз тоҷики мора, бачакҳои мора фақат далолат ба хондан, фақат бояд бихонанд. Ҳама ино бояд мутахассис шаванд. Духтаракҳомона бояд ки мо шумо. Ӯ рӯз аз Ҳисор як хоҳарчаи ман занг мезанад, як хоҳар занг мезанад, мега: «Бобои ҳоҷӣ, мардаку мега, ки дандонам дард мекунад, як духтури дандони занона, мақсад, дар Ҳисор нест. Ман чӣ хелӣ кунам? Ман пеши кӣ бирам?» Мо имрӯз ниёзи ба анамино дорем. Шумо дар ҳамун давлатҳои ҳамун Европа мегардед, шумо бибинед, дар Германия Меркел канцлер, бигем, премьер-министри ҳамун Германия занак буд, ё Тереза Мейш дар Англия буд, Беназир Бхутто мақсад дар Покистон буд, Латвияву Литваву Нови Зеландияву Бангладешу Индонезияву ҳама ҳамира подшоҳошон занакай. Бин, хондан, хондан, имрӯз як мулка идора кардисан. Мо ту мерем, дар ҳамунҷа истироҳат мекунем, мо ту ҳаминҷо меем, баъд дар гӯши мардум таърифи ҳаморо мекунем. Бар ҳамин ин муроҷиати ман буд, ин расондани ман ҳамин буд, ки имрӯз аз и чизҳои беҳудае ки ё чизҳое ки, бигем, ҳеҷ лозим ба ҳамин замони мову ба ҳамин соати мо нест, аз ин чизҳо даст бикашед. Имрӯз ҳама каса шида, агар ҳар касе ки дилаш ба динаш месӯзад, касе ки даъвои дин мекунад, касе ки агар мақсад ҳамчун як ғурури мусалмонию тоҷикӣ дошта бошад, имрӯз бояд ки мо ана ҳамин роҳро интихоб кунем, ки ҳамеша ҷавономона имрӯз мақсад таблиғи ташвиқмон фақат ба хондан бошад, эҳтиром ба муаллимошон бошад. Баъд мақсад мову шумо чӣ кор мекунем? Мову шумо як ҷомеаро сохта метавонем. Ва ило ба ин баҳсҳои бемаънию беҳуда, инам як Афғонистон дар пеши мо ҳамаимон дарса. Бубинед, дар ҳамун ҷа ҳозирам ҷанги мазҳабӣ рафтиста. Дар ҳамун ҷа ҷанги мазҳабие. Ӯ Аёзи Ниёзиша киштан, рафт бечора. Мавлави Ҳаётуддинша киштанд. Абдусаломи Обидуш бечора террорш кардан, хай, кишташ натонистанд, ба хотири оне ки инҳо ҳамиқа гуфтанд, ки мақсад пайравӣ аз мазҳаб муҳимай, бояд пайравӣ аз мазҳаб кунем. Дар ақидаи шумо касе ки пайравӣ ай мазҳаб кунад, ӯ ҷоҳилай, ӯ бесавод ай. Хеле ки Абу Муҳаммади Маданӣ гуфт, ки ҳар касе ки пайравӣ ай мазҳаб мекунад, ӯ ҷоҳил аст. Яъне маълум будааст, ки Бадрдини Айнӣ, ки Саҳеҳ Бухориро шарҳ додагӣ аст, Умдатулқорӣ, пайравӣ ай мазҳаби Абу Ҳанифа мекунад. Яъне ин ҷаҳли ҳамун бошад, ки бо ҳамин қадар илмаш пайравӣ ай мазҳаб дорад. Муҳаммадтақии Усмонӣ бо ҳамин қадар илми калонаш пайравӣ ай мазҳаби Абу Ҳанифа дорад, ё ҷоҳиланд. Зафар Аҳмади Таҳонавӣ Эълоусуннаша бихон, чанд ҷилд, чандин китобҳо, ё ҷоҳил буданд. Ибни Ҳаҷари Асқалонӣ Фатҳулборӣ, шарҳи Саҳиҳ Бухорӣ нависондай, пайравии мазҳаби Шофиӣ мекунад, ҷоҳила. Имом Нававӣ шарҳи Саҳиҳ Муслим нависондай, пайравии Шофиӣ мекунад, ҷоҳилан. Ё бо ҳамин баҳсҳои бемаънӣ, бо ҳамин далолатҳо, бародарои азиз, ба ҷое расиданд, ки якдигарра имрӯз барои ҳамин масъалаҳо террор кардисанд. Мулкошо ноором, бечораҳо. Рӯзи дуроз фақат дар масҷидҳо ҷанҷол, рӯзи дуроз баҳс сари ҳамин ки мавлуд дурустай, нодурустай, пушти намоз дуо кунем, накунем, Худованд дар заминай, дар осмонай, дар куҷоай. Инҳо дигар масъалаҳои муҳим нестанд. Масъалаҳои муҳим имрӯз шиками мардума сер кардан, танаи мардума пӯшонидан. Вақте паямбарра пурсиданд, ки أي الناس أحب, бин, أحب إلى الله, кадом нафара Аллоҳ дӯст медорад, паямбар чӣ гуфт? أنفعهم للناس, он касеро ки манфиатш ба мардум бирасад. Манфиат фақат як илм нест, манфиат фақат аз як тариқи, мисол, ҳадиса нишон додан нест. Мулка ором нигаҳ доштан, сиёсата фаҳмидан, илми химияву физикаро донистан, иқа заводҳоро гардон кардан, мардум дар нон пухтану, мисол, равған тайёр кардану аз ҳар чӣ бошад, ҳама ҳамин нафъ ба мардум дорад. Ин маҳбубтарини мардум ба сӯи Худованд. Ин буд, хоҳаро, бародари азиз, пайғоми ман бар шумо, ки ба ҳар як чизҳои, мисол, имрӯза аҳамият натену ҳушу гӯштора фақат дар хондан бигиред. Ҳар касе хонандай, ҳамин рӯз агар ҳамин неъмате ки доред, ҳамин шароите ки имрӯз муҳайё шидай, агар нахонен, шумо куфрони дар неъмат кардед. Бовар кунед, хоҳарои ман, додарои ман, агар шумо аз ҳамин неъмат истифода накунед, шумо ҳам дар пеши Худованд гунаҳгоред. Зеро Худои меҳрубон гуфт, ки неъмат ман метум, шукргузориша накунед, болотон азобум бисёр сахтай. Анамин неъмати илоҳие, ки Худованд ба шумо ҳама имконията додай, биред, дар дохилай, дар хориҷай, дар куҷое бошад, илм бигиред. Бибинед, як мутахассис вақте меяд Тоҷикистон барои як муайян кардани дар ҳамин зери замини мо чиай, ҳамин зери замини мо ҳама чиза дорад, вале мутахассиси дар кор, ки ҳаминра бия бидона, бифаҳма. Барои як договор кардан миллион миллион доллар сарф мекунӣ, то мутахассис як давлат бияв, ба дар иҷа мақсад чӣ кор кунад, муайян кунад, ки дар зери замини мо чие. Мо бениҳоят ниёз ба шумо ҷавонҳо дорем, хоҳаро дорем. Бихонен, иншоалло, баракат меёбед. Ҳамун хондани шумо ҳам, хондантонам ҳамин баробари нами намоз хондан, баробари нами рӯза доштан, иншоаллоҳ, баробари ҳамин шумо бо аҷр, бо албатта чӣ кор мекунед, савоб мегиред. Бихонен, аз илми имрӯза бархурдор шен, мутахассис шен. Хоҳаро ва бародарои азиз, биёен, дар мулк мо хизмат кунед. Мулки мову шумо ҳам мисли дигар мулкҳо ворӣ овозадор шавад, номдор шавад. Худованд оқибати ҳамамона ба хайр, имономона бо саломат нигаҳ дорад. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.